ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем. рафт якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аз сарбаладро мерседесҳои компрессор ҳастанд ки соли бароишаш 2002 солае ки полни худ американка бардорон. бензин, газ ҳардаш кор мекард. гази евро 5 дорад. объём мотораш 2,4 литре. коробкаш механика. саистани мошин беҳтарин. мошин хеле дасти як гудам нагашта бардорад ки люкам дорад, кондиционер, кожаный салон, электропакет, мултирул, 4 диска, 4 баллони 80%. ҳамаш ҳаст. мошин чизои радноиша ягон чизаш алиш кардагина саистани беҳтарин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 45,000 сомония ки боз арзон ва муомила мекунем. мошин бардорон бе расхода мега соҳибшон фақат мегири ҳай мекунӣ. ҳамаш краска шамали ягон задаги пӯшидаги умуман надорад. 45,000 сомония боз арзона мекунанд. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия ҳардуш кор мекунад. кадомтон мехоҳед тамос гиред, боз арзона мекунанд. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва имконат бошад ҳамин навори моро силкаша дар имо ватсаптон падлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбаладро Opel Vectra B ҳастанд ки Opel Doti соли бароишаш 1997 солае ки бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объём мотораш 1,6 литре. коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони средне, 4 дискаҳои худаш, салон тоза, раднои краска, мотор беҳтарин, хадавои кардагӣ. мошин мега задаги пӯшидаги умуман надорад, яки задаги нест. фақат камбудша мега як краскаш мекунӣ, мега бо зуриба карда краскаш мега хираш дега мега як краскаш мекунӣ бо зурибат мешава. расход краскаи хоҳем мекунӣ, нахоҳем намекунем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархаш 25,000 сомония ки бардорон боз арзон муомила мешавад дар назди капоти мошин. рақамҳошон аст кор мекунад. умидвор мехаред маромад тамос гиред. бештар маълумоташо ба шумо мефаромад. маромад лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбаладро Opel Vectra A ҳастанд ки соли бароишаш 1994 солае ки бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объём мотораш 1,8 литре мега бардорон ки хоб мега дар 100 километр газ кати 83 то 84-85 километр мегарда бардорон газ кати. хоб коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ки 2 баллони пеш мега пачка, 2 баллони ақиб мега 80%. ҳуҷҷатош мега то моҳи июн мега июни 2022 хадавоиш нав кардагӣ. баллон хайдата пеш нав, ду ақиб средни. мошин бардор ягон расход дигар надорам мега. ҳамаш расходша кардагӣ аст ки мошин хелае ки дасти як одам нагаштагӣ аст ки бо видеошам ҳаста. хоб нархаш 25,000 сомония ки боз арзон муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. мошин дар шаҳри яъне ки ноҳияи Исфарада қарор дорад. номерошон аст кор мекунад. номертон мехаред маромад тамос гиред. шумо агар хамхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки дошта бошед барои фурӯхтан сурат ва маълумотро рой кунед. мо намехе фурӯш рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбаладро Mercedes-Benz C-класса ки сечка объёмни классика соли бароишаш 1998 солае ки бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объём мотораш 1,8 литре. коробкаш механика. саистани мошин беҳтарин. 4 баллони пачка, 4 диска, салон тоза, электропакет, раднои краска. мошин беҳайба тозае ки ягон расход надорад. бо хайхтон аниқ карда мегиред. 7 моҳи дигар ҳуҷҷатам дорад бардорон. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 59,000 сомония ки боз арзона мекунанд. коробкаш механика. дӯстони азиз ки мошин 100% мега классика. мошин хай тоза чиқдисен 59,000 сомония мега бо савдо ҳам мекунанд. ва кадоми шумо ки маъқул аст рақамҳошон мондагӣ аст тамос гиред. бештар маълумотша фаҳмед.
мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон Opel Vectra A астаи таъдига соли барои 6994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абъём мотораш 8 литраи коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини дастии хма мега соҳибшон не ки ҳозир Россия мера мега ба ҳам хотир мошина мефурӯшон мега соҳибшон. 4 таблонаи 60%, 4 та дискаҳои рамашка, салон шамтозае ки 94 солаи мошин мега нахадуае. дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 17200 сомония бардорон ки мумкин ки кам арзон мекунад мега дар назди капоти мошин мумкин 200 сом 500 сом арзон кунанд. мошин мега нахадо аст, ягон расходча нагуфтиянд. ба кадоми шумо ки ҳам хел Opel Vectra 94 мақбул аст, маромад тамос гиред, срочно мега дар Россия мерам барои ҳамин пул дар курай. хоб дӯстон навори вора то охираш тамошо кунед, фақат чӯ кунед лайка фаромӯш накунед, навора падилса кунед. мошинчаи фурӯшии навбатии сайбоадрон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-классае ки элегант соли барои 6994 солае ки свети сафедае. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотораш 2 литраи коробка механикаи мошин мега ҳолати беҳтарин дае. 4 та балонаи пачка мега соҳибшон ки ҳуҷҷатош навкадагӣ астай. электропакет 4 дар раднои краска мошин мега нахадо астай. срочно сум дар кура мефурӯшем. мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. нархаш 37000 сомонӣ савдо муомила мешавад дар назди капоти мошин. соҳибшон гуфтагӯяд ки намхел ки илтимос беҳуда занг назанем. бародарон ираму аз пеши худамоне ира соҳиби мошин ҳамихел аз мум хоҳиш кардагӣ аст ки ҳамихел фаҳмонем ки шуби беҳуда нороҳат накунанд. кадом метавонад ки маъқул аст, маромад мегаин аз савдо дар назди капот камтар муомила ба телефон савдо намешавад. мошинча арзанда аст, бародарон маромад бу метавонед хай дигар маълумотча гирем. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон ВАЗ 2106 астае ки соли барои 6986 солае ки бензин газ ҳардаш ҳастае. абъём мотораш 1.6 литраи коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мега сода не ки ҳолати миёна инам хел састянида бардорон ки ҳеч кар неза ҳайкана мега мисол сум дар кура мефурӯшем. нархаш бениҳоят арзонае. 6300 сомонӣ боз савдо ҳам дорад. ВАЗ 2106 1986 сол астае. дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. ядо бародароне ки буданд ки аз ҳамон территория ҳамин хел мошини арзон суроғ карданд. ина ба шумо вариант маромад занг занед. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон Daewoo Tico астае ки соли барои 6996 солае ки бензини холия мега соҳибшон. абъём мотораш 0.8 литраи коробкааш автоматаи сайстери мошин мегад нахадо астае. ланҷерош ягонҷош стойкош кафидагӣ даридагӣ умуман надорад мега соҳибшон. раднои краскаи намихелаи намихели вишнои сурхи намихели света бардорон мошин мега нахадоае. чӣ хеле ки бибинед дар сурат мега мошин намихе ҳастае, яъне ки свети сурх астае нахадоае. мошин нархаш 9000 сомония бардорон бо арзона мекунад, яъне ки кадоме ки харидор бошад арзон мекунад мега соҳибшон. дар территорияи шаҳри Панҷакен қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст маромад занг занед, бештар маълумотча гиред. ба шумо бародарон чӣ хеле ки мошине ки лозим аст дар комментар нависед. кадом сол чӣ хеле марка албатта мо пешкаш намекунем, фақат шумо сабр кунед, лайка монед. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон ВАЗ 2107 астае ки мошини молодёжни соли барои 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотораш 1.6 литраи коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника, яъне ки дар хона мега ховай мошин, яъне ки даже яхи калисоша мега дамош буромадаги аст, мошин ховай мега, яъне ки ҳолати техникида ҳастае, мешава ки ҳай кунӣ, заводӣ мекунӣ, ҳай мекунӣ. хобо дигар маълумотро бардор худон мегиред. мошин дар ноҳияи Қумсангир нархаш 6000 сомония ки ВАЗ 2107 бо ягон сум дигар мега арзон мекунем. мошина биё мега калисо дамка заводитка бо хай маслиҳат мекунем. бародарон хай бо як бор дигар аниқ када гирен. шумо агарам хали мошинаи хонаи заминаи квартира дошта бошед барои фурӯшӣ маромад сурат маълумот шарои кунед, мо инам хе фурӯш рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатии бародарон Opel Astra F дар кузофи караван соли барои 6993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотораш 1.6 литри простой коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин бародарон мега наха дуа мега заводид мекунӣ ҳай мекунӣ сарошна сум дар кора мега беҳад бад илтимос кардаган суми холӣ беҳад мега зарурия мега ба ҳамин хотир мефурӯшем. Нархи мошин 18000 сомоняки бародарон Opel Caravan 93 солай. мошин наха дуа мега расходча нагуфтиян дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. ин ҳамин номерои соҳибша кадомитон мехаред марама тамос гирен бо арзона меша бисёр бад не камтар арзон мекунем. бародарон илтимос кардаген фақат харидори одам ва наличи суми холикатӣ марама тамос гирем. мошини фурӯшӣ ҳастаи бародарон Toyota Mark II ҳастае ки чӣ хеле шумо дар комментира хоҳиш мекардед. соли барои 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем моторош 2 литраи коробкаш автомат сайстани мошин беҳтарин ай. мошин мега ҳамаҷош 100% мега электрони пулткати мегад ҳуй меша маҳкам меша мотор 100%, 4 балонои 100% нав, магнитофон, самбуфер, кондиционершам кор мекунад. мошин мега вариантҳои алишам ане ки мешавад мега вариантора пешниҳод кунем мега соҳибшон. кадоми сумката мегира мега 18000 сомонӣ не ки арзон бисёри бад намешавад фақат бисёртар алишида гуфтагааст хай кадоме ки 18000 сомон мумкин ягон сум камтарак арзон мекунанд. дар территорияи Душанбе қарор дорад марама тамос гирен бештар маълумотро аниқ карда ген аз соҳибашон. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед соли бароишаш 2000 солае ки дизеле. объем мотораш 2 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сайстани мошин мега беҳтарин мошин яъне ки беҳад бад тозатар ҳастаи бародарон чем ай дига Starex-ода. 4 балонои 80%, 4 диска, салон тоза, мошин мега нахадай бе расход. бо хай маълумотои пурраша ахудатон занг зада мегирем. дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. нархаш 32000 сомоне ки савдо муомилам дорад. дар назди капоти мошин мега муомила мекунем. мошина биё аз пеш мега чӣ хел тоза ва ҳавас мекунам мега соҳибшон. хоб рақамошон аст кор мекунад то мехаред марама тамос гирен пурраи маълумотша аз соҳибашон гирен. шумо агарам хале мошинои майдаи мошинои боркашаи хонаи заминаи квартира дошта бошед сурат ва маълумотша роҳӣ кунед мо намехе фурӯшта рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.